бародарои азиз, кадомед ки граница ракем бародарҷоно, инаи номро да занг бизанен, акай Мурод ҷон да занг бизанен, бигӯ ки ай бобои лангари гирифтагием мехоҳа намехоҳа арзонаш мекунад. Чизира ки ман гуфтам, ман дасловам ҷавоб мегум бародаро. папробит кинен зангш бизанен. Ассалому алайкум бародарои азиз, умедворам ки хуб ҳастен, соқ саломат ҳастен. Бародарои азиз, як чиза гуфтам бигумтон. бародарое ки тамошо мекунен, ҳурмат мекунен, эҳтиром мекунен, алло баракатом та иншоалло ки дар ҳаққи шумо ҳама вақт дуо гӯем. бародаро, аз шумо хоҳиш мекунем ки ҳамин навора лайк монен, комментария бимонен. ҳамин лайки комментария ки монди бародарои азиз, ҳамин бадбахти ҳамин ютуб ҳамин видеора то ис медавонад. яъне ки ба хотире ки ягон бародаре ки беҷои кор боша сразу занг мезананд. хоб ҳамин навора то охира гӯш кунем. бародарое ки айдастон меояд занг бизанен, айдастон наояд бародарое ки разнарабочи мегӯянд, ман мепартомтон бо пага як видео дига мепартом. разнарабочи марҳамат биёен уҷашта ман хидм да уҷа ҷо мекунем, мақсад иҷаштани миём хидмани ҳастам. просто як акай дигаи ҳозира шуда. нигаҳ кунем бародарои азиз, кадомед ки айдастад усто ламинат, плитка, абой айдастад ҳамин коро меояд бародарои азиз. ин ҳамин номеро якада занг бизанен, иншоалло ки кортон мета, ҷои ховтон вагон даҳад, ҷои хова ҳамаша мета, не ки хирокаш ай ҳисоби хитонай бародаро. нигаҳ ки бародари азиз, вақте ки ҳамин ту меояй ҳамин кора мезани, ин ҳаминҷа нигаҳ кунен, ҳамин бародаро кор ки ҳестан, ин ҳаминҷа видеош рафтан мегира. кор бисёр мерава, як рӯз ду рӯз се рӯз чор рӯз не. нигаҳ ки бародари азиз, ҳамин ту мезани, ҳам плиткара мезани бародар, плиткара мезани, тайёрш мекунӣ, файрод мекунӣ, мегӯи ака биё мара платитка. меояд ҷошта коғазта мебари шонш метӣ пирарабта. меояд ҷошта мебинаш корта ки қабул ки кард, меброра сумта мета. абойтам ҳаму хел мезаниш, меоя мегӯи ки ина коғазта мебари шонш метӣ, ҳаму як хонара, мисол як хонара мегири мезаниш, мегӯи биё ака мара платитка. и всё тамом меоя платитит мекуна. ҳамин хели кор дар куҷо дида гем бародарои азиз? дар куҷо нест. ба худо қасам бародаро ман надидам, то ҳамин рӯза ман надидам. оли то ҳамин рӯза ман хели кор дидагӣ нестам. ина метонен занг бизанен акада, марҳамат биёен кор кунен, и сумтона бигирен во время. дигар чӣ кор кунем бародаро? масъалаи инструмент ҳамаша мета бародаро. инструмент ҳамаша мета сӯхт вайрон шид, чӣ гапи не ки гумш карди ва бигӯ неста, ҷура дар ҷо ҷавоб мегӯӣ. яъне ки ҷавоб мегӯӣ дар любой ҷо ҳамин хелай. барои ҳам бародарои азиз, ина желанитон боша, марҳамат биёен кор кунен. я номро якада занг занен. кор тарафи дамадеда бародаро. баъд як чизи дигарам фаромӯш кардам. документ дар кор нест бародаро. документ дори надори дар кор нестай. занг бизанен акара, биёен кор кунен. бародаро, ман ба худо қасам хидм ҳамин чиза интерес кам ҳамуҷа нигаҳ кардам. бародароро омадем раҳ да омадам пирсидам. уҷа як хелиш намехоҳад камераш кунӣ. омадам раҳ да пирсидам, мардак мега ки ба худо қасам бародаро шӯхӣ намекунам. як пособни қатиш гирифтагиай, мега рӯзашда 8000, 10000, мақсад ҳар намуд кор мекунам 6000. чӣ қадар ҳамин тез мезана буд мекунам, мақсад мардак пулша мегиранд. но ува договаршон дига хелан. ува мисол як ҳафта пас мегиранд, хелан ака як ҳафта пас мегиранд. аз шумо не я ҷура ҳамин мезани будш мекунем, ё коғаз таишон метӣ, тамом пайсата мегири, ҷура дар ҳаққи ака давом мекунӣ. ин ҳам хеле худо нигаҳбонтон боша бародаро. боқӣ дар амони аллоҳ бошен. ба хотири аллоҳ бародаро навора паҳн кунем. яъне ки омаданӣ ҳастен, зарани сурати паспорта мегири, роӣ мекунӣ, аймёнат боло хитая сурат мегири, барои пропускат кардан роӣ мекунӣ. тамом нему қадар чизе бародарои азиз.